салом алейкум дӯстон азиз, худованд хайртон кунад. Имрӯз бори мо аз Туркия омад, алҳамдулиллоҳ, М+. Бачаҳо кадмети оптум М+ даркорай. Метавонед ба ҳамин рақамҳои 93 дар WhatsApp нависе. Биёё ки ҳамин ҷои ман М+ баре ба нархи арзон. Ман намедонам дар Москва чанд сомаи нархи оптоби М+, ба нархи арзон метавонӣ ту дер накунӣ. Худованд хайртон кунад. Хайртутия барори кор, кушоиш кор. М+ҳои чӣ мегӯям, бомба мегӯям, хай мешукоем шу бибинем шу чӣ хеланд. Инҷа каропҳо айхиди Туркиянд. Қопчҳои Туркияро худтон мешиносед? Бародар айхиди Туркия рой мекунем, инҷа мо айхидо мегирем. Баъд чӣ кор мекунем? Ҳам оптом, ҳам розник. Сах мекушем. Розник саш чанд сомон? 1800. Ҳамин як дунаш? Бача 1800 М+. Бача 1800 чидай? Ях ту 1000 сум мекусем. 1800 сум, субҳаналлоҳ. Хулоса ки 1800 ина биёй. М+и оригинал. Ё нооригинал ҳам доран, оригинал. Яъне ки ин барои воспалени хунукзадагӣ ва баъзе бародарое ки ҳолати ҳамхобагӣ дастанд. Ина тоза тинҷ. Алон нигардон.